салом алейкум бачаҳо. номи ман манучеҳр. Ина мо дар Штатҳои Муттаҳидаи Америка, дар шаҳри Ню-Йоркем. Забони ман инқадар тоза не мисли забони рӯдакиву фирдавсиву хайём, лекин кам-кам русиву лаҳҷаҳои руси қатъӣ мешавад, лаҳҷаҳои ҷанубу шимоли Тоҷикистон. Барои ҳамин зарани бахшиш ҳаракат мекунем. Мана аз қулоҳ сар кардем, қулоҳи тоҷики афғоне пӯштем. иншоаллоҳ ҳаминҷо пӯшта мегардем ҳама вақт. Ба қавли русҳо чӣ хел ки русҳо мегӯянд, добро пожаловать в Нью-Йорк. хуш омадед ба Нью-Йорк бачаҳо. ассалому алайкум ғариб бачадон, ма бачаи тоҷикам, ай Тоҷикистон. дарду ғаму ғарибӣ ба гуфтан осон, худованди меҳрубон нигаҳбонатон. дарду ғаму ғарибӣ ба гуфтан осон, худованди меҳрубон нигаҳбонатон. ина бачаҳо аз метро баромадем, меравем. инҷа саго истоску саго. ина бачаҳо бори дигар салом. меравем. ман дар ин шаҳри азимҷусса, дар ин Нью-Йорк қариб мешавад 1 сол. қариб мешавад 1 сол. ҳоли забона ёд нагирифтем. ҳаракатам накардаму ёд нагирифтем. ҳамеша секин. чие мегуфтаи будам? Якум масъала, масъалаи вақт. вақт дар Нью-Йорк, вақти Нью-Йорку душанбе 9 соат. масалан инҷа соат ҳозир 4 бошад, 9 соат ҷамъ мекунӣ. яки шаб дар душанбе, Москва 7 соат. значит 11 шаб Москва. вақт 9 соат. полет, самолет 11000 километр аз Москва то Нью-Йорка 11000 километр 11 соат мепарад. нархи билет 20000, 25000 сезон набудаги вақт 25000 туда-обратно. То есть аз Москва Шереметьево мепари то Нью-Йорка. бо гашта мери, ҳамаш ҳамин 25-30 ин нархи пасташ Аэрофлот. мидонӣ чӣ хел арзон. барои он ки конкуренсия ҳама авиакомпания аст, ҳамонго вай мешавад, арзон мешавад. инҷа якумаш аҷибаш он ки ҳоле ҳам ман адад накардам, ченако ҳамаш вай дига хел ченако масалан градус дига хел селсия, сантиметр, инчу вай ҳама чиз, даже электричество, свет, барқ Россиява, Тоҷикистон ҳама ҷо 220 волт, инҷа 110 волт. розеткаҳошам ҳама чиз, даже фарҳои мошин задни, фарҳои ақафош сурх, поворотникошам хеле зард не, сурх. бисёр чиз ман ёдам биёд навишта монам, баъд шумо мегӯ кам-кам. ина бачаҳо мегузарем. ана ва бино ҳастку, бинои баланд, Empire State Building. дар ёд дошта бошед, унҷо кинои Кинг Конг ба унҷо буромдаги буд, боло часпида пеш, ҳама баландтарин буд. ҳозир дигар ҷо баландтаринаш. ҳамин дига мерем майда. халқ оддих дорад, оддих. инҷа кимчи досоз.
Hi sir. I don't know. No English. We have a chocolate, we have a caramel. Yeah. If you want some more, there's a big Pablo shop right over there. Okay, thank you. این kimchi داد من به. Guys, check it out. Go check it out. It's so fun. بچه ها ما در منختنیم. منختن یک острови Калон. همین небоскреб‌ها است کو. همین здание‌های баланд همش دارم اینجا. остров Манхэттен به یکمین بار голландсо омадагӣ. اون кораблокти савдогаро اینجا омадагӣ. بعد ваҳо همین $24 به اول خریدگی. индейсо бачаҳо индейсо هندوها نه индейсо همین قبیله و یا بودگی مودراز خیلی بعد اول هم $24 به همون وقت پول به هم безделушка додагӣ خیلی oyna чаю шиша чаю марҷону خیلی дода این остроф خریدگی. بعد номи این شهر نیو новая Голландия мондагӣ русшкати نیو Голландия полиция судас новая Голландия мондагӣ соли 1664 بعد англичани омда кашида гирифта голландсо номи Нью-Йорк чест короля брата бародари короли Англия Георг номи ам ба инҷа Йоркский де Георг Йоркский будагӣ баъдаму инҷа Нью-Йорк шудагӣ. ҳала бачаҳо иштиҳои том қаҳвае гирифтем далше меравем хондан. ман дами пиринда акнун хондан ба афзудиам забони англисиро вақташ ба нахондем. акнун баъд аз кор мана соат 6 шуд дарс ба афзудиам. забону намедонӣ азобам зӯр чун саги кӯр. бӯи ёа мебиёд марихуана на чӣ мегӯяд тоҷикиш ба банк инҷа иҷозат додагӣ легализация кардагӣ ҳама мекаша. но фурӯхтан мумкин не определёни ҷоҳо магазин ва аптека ва бемалол мегирӣ марихуана мезанӣ кайф кара мегардӣ. дӯстон ана ақиби манба ана унҷа аз ҳама здани баландтарин дар Америка 186 метр баландияш. ёнаш ба дута здания буд башня близнеси ва теракт ба кафондан ҷош ба ҳамна сохтагӣ. ҳай бачаҳо гӯҷонда бошед саломат бошед. мана Нью-Йорк дар ҷояш интизори шумо. Attention everyone, 2 trains.